ғолибони 65-умин Олимпиадаи ҷаҳонӣ аз фани математика ИМО 2024 дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахти азизамон роҳбарияту кормандони Маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо ва волидайни иштирокчиёни ин Олимпиадаи бонуфуз пешвоз гирифтанд. Ёдовар мешавем, ки рӯзҳои 11 то 22 июли соли равон дар шаҳри Бати шоҳигарии Британияи Кабир Олимпиадаи ҷаҳонӣ аз фани математика таҳти унвони ИМО 2024 баргузор гардид. Дар он довталабон аз 110 давлати дуниё иштирок карда ҷумҳурии Тоҷикистонро 6 нафар хонанда муаррифӣ намуда сазовори 2 медали биринҷӣ ва 3 ҷои ифтихорӣ гардиданд. Маврид ба зикр аст, ки пеш аз иштироки даста дар 5 Олимпиадаҳои ҷаҳонӣ аз ҷониби Маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо давраҳои интихобӣ барои иштирок ва муаррифӣ гузаронида шуд. Дар байни 108 давлати рӯи дуниё Тоҷикистон ҷои 67-ро касб кард ва ин албатта аз он шаҳодат меояд, ки соҳаи маорифи кишвар сол то сол рушд карда истодааст ва хонандагони мо имкон доранд, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ дар олимпиадаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ албатта ширкат варзанд. Ва албатта мехоҳам як чизро тазаккур дод, ки соли гузашта дар умум хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умуми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ агар соҳиби 14 ҷои ифтихорӣ дар олимпиадаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ гашта бошанд, имсол ин дастовард 31-уми дастоварде аст, ки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи кишвар ба даст оварданд. Бояд қайд намуд, ки давраҳои интихобии Олимпиадаи ҷаҳонии ИМО 2024 моҳи май баргузор карда шуд, ки дар он зиёда аз 46 нафар хонанда аз муассисаҳои таҳсилоти умумии кишвар иштирок намуданд. Аз байни иштирокчиён 6 нафар хонанда барои иштирок дар даври ниҳоии Олимпиада роҳхат гирифтанд. дар 65-ум Олимпиадаи байналмилалӣ, ки дар шаҳри Лондони Британияи Кабир баргузор гашт, сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. Дар ин Олимпиадаи байналмилалӣ 108 давлати дунё иштирокварза аз ҳар давлат 6 нафар иштирокчӣ буд. Мо 2 рӯз Олимпиада спордем ва мо ҳар 2 рӯз 3 саволӣ пешниҳод гардидам ва ман сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. Ёдовар мешавем, ки хонандагони тоҷик дар ин сабқати илмӣ сазовори 2 медали биринҷӣ ва 3 ҷои ифтихорӣ гардиданд. Олимҷон Тухтаров хонандаи синфи 9-уми филиали литсеи интернати тоҷикии Русии Ҳотам Бапеве буда дар ин олимпиадаи сатҳаш баланд тавонист нуфузи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ миёни 110 давлати дунё баланд бардорад. Ҳамзамон хонандаи дигари ин таълимгоҳ Машрафҷон Иномов мебошад. Машрафҷон дар синфи 10-ум таҳсил намуда тавонист бо сатҳи саводнокии хеш миёни рақибони худ фарқ намуда натиҷаи назарасро нишон диҳад. Ман дар Олимпиадаи байналмилалӣ аз фани математика сазовори ҷои сеюм гаштам. Ин дуюм соле, ки ман иштирок карда сазовори 2 ҷои сеюм шудам. 65-умин Олимпиадаи байналмилалӣ аз фани математика ин як олимпиадае ҳаст, ки барои дар ин олимпиада сазовори медали тилло ё ки медали нуқра ё ки медали биринҷӣ гаштан осон нест, чунки аз ҳар як давлати ҷаҳон ҳамагӣ 6 то хонандаи пурқувваттарин озмун қувваозмоӣ мекунанд ва хонандагони мо хушбахтона хонандагони тоҷик, ки мо дар онҳоро 2 моҳ пеш аз олимпиада дар Маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо аз байни тамоми ҷумҳури 6 нафар онҳоро интихоб намудем ва онҳо дар тӯри ин 2 моҳ тайёрӣ диданд ва бо як тайёрии ҷиддӣ ба ин олимпиада рафтанд. Воқеан ҳам дар доираи эълон гаштани солҳои 2020 ва 2040 ҳамчун солҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф иштироки хонандагони тоҷик дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ сол то сол зиёд гардида истодааст. маҳз дастовардҳои хонандагони тоҷик аз рушди соҳаи маориф ва дар ин росто аз рушди ҳаракати олимпӣ дарак медиҳад ва дастоварди навбатии хонандагони тоҷик дар шаҳри Бати шоҳигарии Британияи Кабир боз як муваффақияти дигари шоиста ба ҳисоб меравад.